Ассалому алейкум бардаро, подписчикои канали Топ Мошина Макаса созен хубен зинда ва сарбаланд бошед. Мисли вақтамон дар хизмат шумо қарор дорем мошинбозори шаҳри Душанбе да бардаро. Имрӯз 11 октябр, имрӯз шанбе бардаро, мошино бисёр омадаган. Мақсад аки пага якшанбе меоем ба навор мегирем. Мақсад чӣ бугум пага якшанбе ҳар шаҳр ноё мошин бисёртар медора бо нархҳои арзонтар сёмка мекунем. Имрӯз нарх наво гарени бад қимата не ки старатса кардем бардаро мошинои арзон арзанда партагем барои шумо. Шумо чикор мекунед? Кадоми меҳмон нестем будои подписатсия кунед, зангулачаи канала давсионед то ҳар як навори ма мепартон шумо хабардор шавед. Бардаро лайкҳоро бизанед. Чанд қа лайкҳо зиёд мешаванд, ко обрӯи хитона қарсак шербача иди тараф мешавад. Бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо старт бозии бурднок рафтист ки миқдори чиптош гарени камай 2999 дона ҳеч я сеташо ҷоиза сатай дига конвертои пулия ош шаватон ҳаматон да омад бидре ҳеч не намин навор 2000 3000 ба камиш просмотр бигира бардаро ҳаматон дахтаи ятаи бихарем партин обрӯи хитона диде ки дар насиби нахе мошинчой пачка миёй мегириш мера ҳаматон да омад бурдбори хоҳонем бахшиш ки дар байни ана гуфти гапо наворо рекламачаи кормона як мемонем будрои тамошо кунен ҳаловат барен ҳаматон да омад зиндаву сарбаланд бошен ки ҷойда бошен набошен обод бошен. Марҳамат бардаро, боз як Opel седанчаи навбатӣ нархи дастрас солаш 1995 сол бардаро ҳуҷҷат сол надора ака надора ҳуҷҷат утилам надора утил карда метена утил карда медоад тана шиша краска талаб не 4 диска калпак заводской тана шиша краска талаб нест. Марҳамат ҳолати тараф свет чанд свети хадавай бутулка свет бардаро. Марҳамат атсекои қафош ана қафош нозада чашкош хеле ака чашкош неки варид надоштай бардаро. Марҳамат як ҳолати ана шумо мебинем. Марҳамат як ҳолати ана салон шумо мебинем. Марҳамат як ҳолати салон шумо салон светли неки салонак шуруб дай бардаро потолокш тоза. Марҳамат ҳолати обшивко коробка боша механик неки салонуз на самандели зинда дай бардаро чихолакои зур доштай биё капоча вардор. Марҳамат як ҳолати моторша мебинем. ҳабиё мотори 1.6 простой. Марҳамат ҳолати фартуки пеш ба фикрим задагӣ дорау страшни нест бардаро стойкои ланҷироно хай ҷошдай қат хурдагия бо кадагиан шав баъди чашкашам тайёр кардагиан бардаро неки астални кузов пузов ҷош зур дай бардаро. нарх чанд сумака чанд 34 34000 сомон боз муомила мешавад. рақамота бугака 006 81 чанд 61 марҳамат рақамо зери наводай занг зани алоқада бурен. Марҳамат бардаро ана як караванчаи биқагитон ёфтум зиндаша бардаро мошини хуҷанда яка мега гарени тоза боз знаки болоша бинен гарени тоза мошина гарени яка қимат гуфтаистав старас академ як нархи дастрас мепартонем биёин савдо кунем пеш харидорӣ кунем равен як соли ровна ҳуҷҷат 96 сол мошин гарени тоза тана шиша краска талаб нест. Марҳамат ҳолати тараф ана 4 диска балон пачка ягла хела тана шиша краска талаб нест бардаро. Марҳамат ҳолати қафош қади қомати мошина десен чӣ хушрӯя. Марҳамат атсеко кузовиш неки зур дай ҷои чизош кафидагӣ нест бардаро раднои газ доштай то запаскаҳо дамократҳои ҳама чизои худаш бидай бардаро. балони калид шторка тури қафо. Марҳамат гулати тараф шумо мебинем. рамош кафидагӣ нест ая рамош кафидагӣ нест ака мега заводай. марҳамат ҳолати обшивко марҳамат ҳолати салон потолокшам тоза скамейкошам ба дизайни хушрӯ кардагиам бардаро дудари пеш электро регировка бакаҳои хулас дайра багаж ток прибоша бинем бо чихшрӯ коробка боша механик мошин дрна берна зури бад кадагия тайёрай мошини ака биё капочак шо ака люкам доштай бардаро. марҳамат ҳолати фартуки пеш марҳамат ҳолати фартуки пеш нозада бардаро чашко варид нест. мотор 1.6 бечковский яъне 1.6 простой заводской худш бардаро. нарш бошад 46000 монем таго 46000 сомон муомилаш кунем ака бо ака мега охирша 46000 монем хай биёем бо пеш савдо кунен харидорӣ кунен равен аккумулятори нав ҳамаш тайёр будай мошина мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. рақамота бугу ака 971 4 тана 22 чихали ака бурдга бугу 971 4 тана 22 марҳамат рақамо зери наводай занг зани алоқада бурен лайкова дастгиро бардаро фаромӯш насозед.
марҳамат бародаро бачаҳо пелзефиро хоҳиш кардан ина марҳамат гуфтан рафти бозора биззат я тозаи зур шабукобиё ина марҳамат соли 2001 мотори 1.8 қаврғаям мошин сидқан навай бародаро гарени тоза ба кадом хотир рози ҳамаша дирмбери нишонтон метам камтар мошинча қиматай қиматам боша беҳиматай бародаро марҳамат як гидедан тана шиша краска талаб нест марҳамат як ҳолати қафошам бидем бародаро марҳамат ҳолати ин тараф неки скаменкои мошин салони мошин гарени зиндаи бародаро марҳамат як ҳолати багажшам бидем марҳамат атсекои кузуфи гарени зурай стойкои кафидаги нест начин маълума ки бор кашидаги нест скаменкои чоша бидем чӣ қадр тоза хушрӯ марҳамат як ҳолати салоншам мебинем дар қафо электропакет обшивкоша бинем чӣ қадр дамаки хушрӯ скаменко дамаки зур истодагия салонш тоза тополикои радноиш бидай бародаро паталокшам тоза ира якҷоба қабкадаи 4 электро блокировка дар нимҷош хай кам так дайдаге вай ба хайра пробег чанд қай бо телефон монак дошта гап хабар коробка механик газ евро 4 чанд қай дора чанд қай пробегаш 146000 адои пробега товуш дадаге бача электромобил да кам гаштаге ку марҳамат дулати фартуки пеш чашкош хай нозада мордай мошин тоза мотори 1.8 қаврға мотори 1.8 ира харидоршон зурай то кансаниш кор мекуна 67000 сомон боз муомила мешава бардаро биё рақамота бугу хай мошин сидқан нава чизи нав ҳама вақт қимат мешава биё 934 25 марҳамат рақамо зери наводай зани алоқа дабрӯй марҳамат бардаро боз як сиданчаи арзон нархи дастрас кадоми спедкат ош шава хулас мошинча солона ҳуҷҷат дора утил дора бардаро мошинча яка тайёра солш боша 1996 сол бардаро марҳамат як голай тараф шамидем тана шиша краска талаб нест бардаро свечам спрайт света ака тариф кадеса ки мошинча бениҳоят тоза як ҳолати чашкош ҳама бинем кафидагӣ дора ё надора марҳамат атсекои қафош нозада чашкош варид нест дидем бардаро чашко варид нест миёношам кафидагӣ нест кузуфш гарен тоза будай марҳамат ҳолати тараф як ҳолати ана салоншам мебинем марҳамат ҳолати абшикор хай пластмасса ки ҷаш неста ба хайра ба фикрам ҳаст часпонда метатон бардаро паталоки аликантараи сиё доштаем марҳамат ҳолати абшикои пеш дайрабака коробка механик биё капо чойка марҳамат як ҳолати моторшам мебинем объём мотор 1.6 простой ҳолати фартуки пеш нозада марҳамат ҳолати чашкои пеш хулас мотор коробкаш соза нарш боша бардаро 39000 сомон боз муомила мешава рақамота бугу ака 97 06 61 66 марҳамат рақамо зери намодай зани алоқа дабрӯй Mercedes seçkaçay bıkhagi sarşid mardum Şerbaça diga tu çiraç da dori bami xotir çek apart o raqamoy WhatsApp mo benihoyat osona 556 320 salom roy ki çek apart to uje avtomati ishtirokchi bozi moша uje бардaro қариб 30% чиптои мо стартана пардофта фурухтагем мумкин рӯзои наздик бардоро финал шапартом миқдори чипто бениҳоят слишком кам 2999 дона ҳеҷ я ин состав ки ма бардоро мондагим бардоро одамо 5-6 калит вақати мегзавна бардоро 2999 дона ҳеҷ яй бисёри мардум мегӯянд ки бози машиникия итария утария нешерина худат чипта дори надори биё рӯзи эфир як чиптара мегирам фарқ надора ҳазору чандай ва ягай дай ҳаму чиптара худат капсула мекунӣ дадри лататрон мепартоӣ ҳаму партофтагии худат агар ёфта тонисти шербача ошинчава худам шахсан ҳамхалията пачкаша мехарам метам акои шеру мардуми ютуб мошинчора полни дирин берин салоношона дирин берин тамошо мекунем комилҷон рафтем дирин берин гап хабар мекунем
Дем шоҷоизаи мон ай хечибекча мешавам. Хечибек чӣ дорад? 4 чашкаи қоқ дорад. Шеринар чашкош пачка. Салон салафанпеч. Намхели миёед дар ин болоак айда сима қабул мекунӣ. Ба ҳамин хотир эстибес намекунӣ. Чек там мепарто иштирокчии бозии мо мешавад. Рақамҳои WhatsApp-и мо бениҳоят осон ай бардоро 556 320. Ин 320 ҳам гудака бугу дар даст бичи бумон азиётш мекунад. Наход шумо азиёт карда натонед. Ба ҳамин хотир дар номи садқа чек аппарато иштирокчии бозӣ маша мошинчара барам дар дари хонат буду. Рафтем Комилҷон хечибекчара я нишонте мардум подписчикои ма бина як гуфти гапо роҳат кунануғи и дискачои размери 15 шапалоқати балонои нав я нишонте дар номи садқа кузуфа тозагиша нишонте дар номи садқа. Рафтем. Комил додар якаш ту медони чӣ кор мекунӣ? Фақат дарин берин ин мошина нишонте басай. Уже мардум худаш мумкин ки дар як рӯз бозира стоп кунад. Ин олдахчае ки ман мондагиам смерти бадай. Фук қафош нозада кузуф тоза. Дискачои 4 размери 16 торски дискои размери 16 торс ба камиш бардаро медоне ки 5000 сомон ай. Танировка дора, ҳама чӣ дора. Системаи музикаш худаш 11000 сомони дашидагия бардаро полни дурун берун нишон шуда ки мардум бинахе зиндагиш гуфти гапо али шава. Марамат бардаро Opel Astra G Caravan 2003 нархи арзанда арзон успед кне ошава. Нарх гаренди дастрас бардаро. И хали 70000 80000 90000 нест 2003 комплектация Enjoy бардаро. Хулас 4 диска балон selection ягла яхила танаша краска талаб нест марамат улай тараф. Марамат атсекои қафош то шторка то турош ҳамаш ҷош дабдай бардаро марамат улати тараф. Консонеш ҳам кор мекуна ка консонеш ҳам кор мекада ях. Марамат улати салонш тоза, потолокш тоза. Габнес акады дар пеш электрорегировка бакаи ду тарафа мутуи шток прибор шабиден голдейшн кадаган зурибат. Коробка механик кондиционер мебел салон автоматофонои заводскои худиш бидай бардаро. Неки нархиш нархи дастрас. Биё ка капочак шо. Марамат як улати мотор шамиден харидоро бошам бизани лайкора алқабри мотор 1.616 бардаро марамат улати фартуки пеш чашкои пеш нозада хулас нақш боша бардаро 69000 сомон боз муомила мешава. Рақамота биё бугу ака 901 60 63 99 марама рақамо зери наводай зан алоқа даброин лайкова дастгиро бардаҷона шумо эҳтирома хоҳиш фаромӯш накунед. Марамат бардарои ҷон боз як Corolla Caravan навбатӣ соли 2006 сол нархи дастрас кадом юспед кад ош шава. این نرخی که ما گفتیم بارداره چی برای подписчикои канали топ мошина нархи даса зиро медоне ки 75-80 же нарх шуна 4 диска балон ам заводскои ягла ахила бардаро тана шак раска талаб не ҳуҷҷат сол надора як соли ро уна 10 ҳуҷҷат дошта утилизация дошта тайёрай мошин марамат ҳолати қафош мошинча яка бернаш тайёр аз як ҳолати дирин шамидем бардаро дар қафо электропакет марамат ҳолати салон лата салон потолок тоза 4 дар электро блокировка дар як тарафа мотуи сборкаи Европа бардаро климат контрол кондиционердор биё капочак шока насим биё капоти амира уйко биё ку марда калонсола гамнате марамаз як ҳолати мотор шамне абиё мотор 1.8 ҳана дуал бардаро стили дуал бори VVT
Марамат ҳолати фартукипеш пешнозада марамат ҳолати чашкош стили анавевете биё акаҷон бахшия тараф бесака пушака нарш боша 65000 сомон боз муомила меша рақамо табугу ака раис рақамо табугу 903 00 7501 марама рақамо зери навордай занг зане алоқа даврои 65000 сомон боз муомила меша мошин гарани тозаи тайёра лайкора шумо фақат бизанед дастгириро фаромӯш накунед марамат бардаро боз як Toyota Camry D навбати SK тоза нархи гарани арзон 900,000 мошин неси бардаро арзона кадом успед кад ош шавашане хели нархи даста дискачой Camry 6 полни SK тоза мошин просто солиш 2000 чанд будака 2007 буди кити 2011 шидаги бардор неки нархшам ито арзонай нархи дастас кадом успед кад оша фақат бардаро шумо лайкора бизанед номтон садқа ин лайкой шумо мезанем ода ягон чи фоида нест просто ам лайко чанд қазиё чидам қаб наворои мо бо пан меша бо дига бардорда танировка уҷато шанқай як сола танировка дошта як сола ҳуҷат бача чид мефора 4 диска балонои Camry 6 дискои Camry 6 задаги тана шиша краска талаб нест марамат ҳолати қафош марамат ҳолати тараф ошак шава кадоми харидорӣ мекунад бардор дар қафо электропакет салон лата салон потолокш тоза ха як сола танировка ҳуҷат дора гуфтем 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултирул мошин америкаи тозаи коробкаш боша автомат монитори андроид бардоро биё ака капо чойка марамат як ҳолати моторшо мебинем бардоро нархи дастрас абиё мотор 2.4 бардаро марамат ҳолати фартукипеш пешам нозада чашкош кафидаги варид нест нарх боша бардаро 82000 сомон боз муомила мешава биё рақамо табугу ака 900 61 6701 марама рақамо зери наводай занг зане алоқа дабрӯи марамат бардаро ҷон боз як мошинчаи навбатӣ бачаҳо хоҳиш кардан Toyota Camry 4 гибрид бардаро сборкаи японка бардаро гарани тоза нархи дастрасай кадом успед кад ошава бардаро нархи ҳам дастрасай мошинча якан ҳам тайёр танировка уҷа дора хулас мошинчаш тайёрай соз боша бардаро 2013 сафеди трёх компонентай чи о сафеди трёх компонент марамат ҳолати қафош неки нархи дастрасай бардаро харидоро боша алоқа дабрӯи марамат як ҳолати салонша мебинем бардаро дар қафо мебел салон электропакет салоншам хушбак бардаро потолокш тоза люкам доштай бардаро 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат режим важдени монитор калон климат контрол бардаро биё капочак шака уя эҷа биё бардоре марамат абиё мотор 2.5 гибрид бардаро масъала гибридҳо шихел ака ҳамаш 100% буда ҳолати фартукипеш нозада японко чон тоза меён ба ҳамин хотир харид чон зура нарш боша бардаро 139000 сомон боз муомила мешавад кадом успед кад оша варианти алиш аст ё пули нақд вариантҳои алиш аха яка мега мебинем вариантҳоро биё рақамо табугу ака раис рақамо табугу 550 05 2305 марама рақамо зери наводай занг зане ватсап дорай рақамо ака ватсап дошта вариантҳо боша агар вариантҳои алиш вариантҳоро биген алоқа дабрӯи марамат бардаро ҷон боз як Camry навбати бачаҳо Camry ду хоҳиш кардан Camry D японка комплектатсия дигнисай бардаро гарани тозашай нархи дастрасай солш чандай 2007 ё японко медонем бардаро солошон ҳамин фақат 2008 2007 мешавад бардаро максимали марамат ҳолати тараф ҳасад накунед японко тозаам барои ҳамин харид чон хубай бардароз як нархи дастас мебинем дар қафо мебел салон электропакет салон кожни салон чихолакои хушрӯ потолокшам бад нест 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат обогрев сидени климат контрол монитори системаи музика JBL будай бардаро биё капочак шо ака биё абиё мотор 2.4 мешаванд японко бардаро ҳолати фартукипеш неки нозада буда чашко пунво ҳамаш зинда ҷошда нарш боша бардаро 85000 сомон боз муомила мешава рақамо табугу бугу ака рақамои телефонта 875 4 8 17 марама рақамо зери наводай занг зане алоқа дабрӯи